Ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон, бинандагони гиромӣ, ба барномаи «Боз чӣ гап» хуш омадед. Тағйирот ба конститутсияро Маҷлиси намояндагон қабул кард. Он чизҳое ки ба фоидаи як оила асту бар зарари миллату бар зарари аҳзоби мухолиф. Яъне син ба баъд бояд сарқонун нагӯӣ. Ва воқеан ҳам он чанд чизҳое ки рух дод, яъне инсонро мебарад ба ҳамон соли 90. Бибин, мо истилоҳи ҷанги таҳмилиро ба чӣ табдил додем? Ба муқовимат зидди экстремизм ва терроризм. Мо овардем ҳамон чизҳое ки плюсаи ин ҳукумат буданд, яъне воқеан ҳам масалан ин тағйироти номҳо ба форсӣ, тоҷикии асил овардем. Боз мегардем, сарқонун нагем, конститутсия бигем ё қонуни асосӣ нагем, чӣ бигем? Конститутсия. Яъне дигар тағйиротҳое ки ҳастанд, тағйиротҳои ҷузъӣ ҳастанд, вале дар умум ҳамаш мегардад ба ҳамон дур кардани, яъне, мусталаҳоти асили тоҷикӣ. Дуруст аст, вале ин се қонуни, се нуқтае ки хеле ҷолиб аст, ин аст ки аз синни 35 моҳ номзад ба раёсати ҷумҳуриро, ҳар номзаде ки мешавад, аз 35 ба 30 тағйир мехоҳанд бидиҳанд ва коҳиш бидиҳанд. Ҳама мегӯянд, медонанд, ки ба хотири Рустами Эмомалӣ аст. Ва баъд ин аст ки раисҷумҳур бемаҳдуд аст, яъне он маҳдудияте ки пай дар пай як шахс пай дар пай танҳо ду бор метавонад раисҷумҳур шавад, ин барои ин дигар болотар аз ин аст Пешвои миллат. Ва севум, он ҳизби характери динӣ доштаам, ки дар сарқонун ҳамин буд, инро ҳам мебардоранд. Ва чорум, ҳамаи он чизҳои луғавӣ ва мусталаҳоте ки, вале дар умум агар нигоҳ кунем, ҳамин се, ба хотири ҳамин се чиз, яъне ин тағйиротро оварданд. Вале бибинем ки мардум дар Тоҷньюз як назарсанҷие кардааст, гуфтааст ки оё бовар доред, ки тағйироти кадрӣ, ин ба тағйироти кадрӣ рабт дорад, дар ин ҷо мегӯяд ки оё бовар доред, ки тағйироти кадрӣ дар ҳукумати Тоҷикистон чизеро иваз мекунад? Ҳудудан 72%, 70 дарсади мардум гуфтаанд, ки на. Як гурӯҳш гуфтааст, зинҳор, ҳеҷ гоҳ не, аз иваз кардани ҷои ҷамъшавандаҳо ҳосили ҷамъ тағйир намеёбад, ҳудудан 50% инро гуфтааст. Ва не, ҳамаш аз президент вобаста аст, бисе. Яъне ҳудудан 72 дарсади мардум мухолифи чунин тағйири кадрҳо, ки яъне фоидае надорад ин тағйири кадрҳо. Вале 20%, ҳудудан 20% гуфтанд, ки бале, кадрҳо ҳама чиро ҳал мекунанд, яъне ин тағйирот ба фоидаи кишвар ҳаст. Суол ин аст, ки оё мо мебинем, ки як кадрҳои мо дар Тоҷикистон, яъне боз меоем ба ҳамон кадрҳои пешина. Ин мушкил дар сари ин нест, ки як кадри ҷадиди воқеъ биёяд. Ин кадрро мегирем, дар ӯ ҷо мемонем, аз ӯро мегирем, дар иҷо ҷобаҷокунӣ аст. Ин беҳтар аст аз тағйир кардан, инро бигӯем, ки ҷобаҷокунии ҷадиди кадрҳо. Тағйироти кадрӣ на, ҷобаҷоии кадрӣ. Агар ин гуна мебуд, беҳтар буд. Вале шумо бибинед, ҳукумат ҳамеша шиор медиҳад, ки ҷавонон ояндаи миллатанд, вале ин ояндаҳои миллат ҳаргиз имрӯзи миллат намешаванд, ҳеҷ не ки ба имрӯзи миллат бирасанд. Танҳо як нафар ҳаст. Бале, ҳаминро мехоҳам бигӯям. Мегӯянд, ҷавонон ояндаи миллат бошанд, пас бояд ҳамаи ҷавонон оянда бошанд. Фақат як нафар, як ҷавон имрӯзи миллат мешудааст ва он ҳам Пешвозода мебошад. Пешвозода мебошад ва соҳиби панҷ, шаш мансаб. Якам воқеъбин бошем. Дигар мардум наметавонанд ба ин гуфтаҳо бовар кунанд, чунки ҷавонони мо аксариятш имрӯз дар муҳоҷирати корӣ ҳастанд. Шумо имрӯз мегӯед, ки кадр, ҷобаҷоии кадрӣ ё тағйироти кадрӣ, мо ҷобаҷоии кадрӣ мегӯем, вале тағйироти кадрӣ, вале то имрӯз ҳеҷ тағйироте дар кадрҳо намешавад, балки ҷобаҷоӣ дар кадрҳо сурат мегирад. Ва ба ҳамин хотир аст, ки дар ҳатто дар ҳама ҷо, дар расонаҳои мо дигар ин истилоҳ маъруф шудааст, ки ҳар вақт тағйироти кадрӣ бигӯем, мегӯянд, ки бо ҷои иваз кардани ҷамъшавандаҳо ҳосили ҷамъ тағйир намеёбад. Ин зарбулмасали ҳукумати имрӯз, кадрҳои ҳукуматӣ шудааст. Охир то кай Ҳатто бо ин зарбулмасал ҳам ба шумо мефаҳмонанд, ки шумо ин гунаед, дарк намекунед. Баъд меоянд шумо ба ҷавонон. Ман як чизро мехоҳам бигӯям. Агар воқеан ба ҷои ин элит ҳукумате ки имрӯз вуҷуд дошт дар атрофи ҳатто ҳамин пешво як гурӯҳи ҷавононе мебуданд, ки аз ҳамун афкори даврони баъди даврони ҷангӣ озод мебуданд, мо имрӯз ба ин ҳол намерасидем. Вале вақте ки ҳукумате омад дар сари кор, ки асири афкори даврони ҷангаш боқӣ монд ва натонист аз ҳамун фазои даврони ҷанг, яъне як камтар саъй карданд, ки як 10 сол инҳо аз он даврони ҷанг бигарданд, вале натонистанд, боз мегардем. Ин ҳам фиреб буд, ин ҳам фиреб буд. Инҳо мехостанд як чизеро ҳукумат ба вуҷуд биёранд, як чизе тағйир кунад, як коре бикунад. Ва сол омад, мардум зиёд шуд, тағйирот ба вуҷуд омад, ҳукумат побарҷо шуд, бигем ки соҳаҳо зиёд шуданд. Инҳо диданд, ки тавони воқеан ҳам рушд додани ин ҳама соҳаро надоранд. Дубора ба фикри чӣ афтоданд? Ба фикри ин афтоданд, ки ҳамун гурӯҳе ки дар замони ҷанг фикр мекард бар асоси душман, дигарро душман бошанд, инҳо як ҷойгоҳ пайдо мекунанд, ҳамун гурӯҳ дар ҷомеа, дар ҳукумати имрӯза ҳоким шуд. Бибинед, шумо бо ҳамун фикр имрӯз дар ҷомеаи мо ҳастанд. Онҳо буданд, ки омаданд дар Тоҷикистон ва ба ин фикрро таблиғ карданд, ки то дар Тоҷикистон хатар вуҷуд дорад. Хуб, дар ҳоле ки мардуми тоҷик ҳама медонанд, ки на Наҳзати Исломӣ террорист аст, на ба фикри ягон кудатову инқилобу тағйир, бигем, чиз буд. На журналистон, на зиёиён. На журналист, на зиёӣ, на ҳеҷ ки. Фақат ислоҳ мехоҳанд. Ислоҳот хостан як чизи табиӣ аст. Мо ислоҳотро мехостем, бозам мехоҳем, дуруст? Вале шумо тасаввур кунед, як гурӯҳе ки ҳамон афкори даврони ҷангӣ дар зеҳнашон ҳоким аст. Чӣ гуна дар даврони ҷанг одам чӣ гуна аст? Аз ҳар як ҳаракати рақибаш хатар эҳсос мекунад, хатар ба нобудӣ. Ин афкор дар инҳо то ҳол боқӣ мондааст. Ба ҳамин асос инҳо дучори як воқеан ҳам як бемории душманпиндорӣ шудаанд. Яъне ҳамон чизе ки устод Муъмин Қаноат гуфт, ки дар Тоҷикистон чанд сол пеш гуфт, ки ҷанги сард идома дорад. Воқеан ҳам ҳамон аст. Инҳо душманпиндорӣ ҳамин гуна аст, ки агар ҳар як нафар ба хотири ислоҳ ҳам бошад як интиқоде бикунад, онро даррав душман мебинанд. Дар зеҳни худшон аз он як душмане метарошанд, ки дар пушти парда он нақша дорад барои инҳо. Инҳо дар ҳар як ҳаракат як нақшаи калони пушти пардагӣ мебинанд, чунки воқеан ҳам ҳамун мавқеи худшонро дар хатар эҳсос мекунанд. Ҳатто болоравии қурби сомонира. Бале, чунки инҳо чаро ин гуна мешаванд? Чунки вақте ки инсон худаш тавони анҷоми як корро надорад ва эҳсос мекунад, ки наметавонад ин корро анҷом бидиҳад, ҳар лаҳза медонад, ки билахаре аз ин ҷо бояд биравад, як кас биёяд. Ина худаш эҳсос мекунад, хуб, вале ина намехоҳад биравад, чун мехоҳад аз ин имконоту сарвату аз ин чизҳо истифода кунад ва намехоҳад аз ин ҷо биравад, то каси дигар биёяд. Ба ҳамин хотир ҳар ҳаракате ки як нафари дигар бикунад, онро чӣ мебинад? Душманӣ. Дар ҳоле ки ҳатто агар, барои мисол, агар рафту ҷаноби Раҳмон аз ҳукумат рафт ва як нафари дигар омад дар ҷои ӯ, чӣ, дунё ба ҳам мехӯрад? Тоҷикистон аз байн меравад? Ман мутмаинам, ки дар шароити имрӯз як ҷавони 30-сола, на, албатта, на пешвозода, як ҷавоне ки воқеан таҳсил карда бошад ва аз дарди мардум огоҳ бошад, метавонад беҳтар аз Раҳмон дар Тоҷикистон ҳукумат кунад, беҳтар аз ӯ. Барои чӣ? Барое ки фикри имрӯзаи элитаи ҳукумати мо, элитаи ҳукумат, фикраш фикри союзӣ аст, фикри ҳамун замони шӯравӣ аст. Ҳамун фазои фикрӣ дар ин ҳукумат ҳоким аст. Ин фазои баста ҳамаро дар такҳизбӣ медонад, ҳамаро дар мушти оҳанин мебинад. Вале ин дигар давронаш гузаштааст, вале инҳо дарк намекунанд ина. Вале як ҷавони 30-сола медонад, ки бо мушти оҳанин бо зур намешавад. Ё як ҷавони 30 сола ё як марде ки фикри ҷаҳонбинии ҷадид дорад, бале, ҷаҳонбинии ҷадид дорад, нав дорад, он метавонад дарк кунад, ки бо зур, бо қудрат, бо мушти оҳанин, бо такҳизбӣ кардан бо наметавонӣ ҳамаро мутақоид кунӣ, вале метавонӣ дар натиҷаи талош ва хидмат ба мардум ҳукумат кунӣ ва дар ҷойгоҳ дошта бошӣ дар ҷомеа. Яъне ин чизе ки шумо феълан воқеан гуфтед, ҷои мулоҳиза, яъне ҷои дастгирӣ аст, воқеан муҳим аст, ин аст ки бибин ҳамин беқурбшавии пули сомонӣ. Бале. Шумо тасаввури ҳукуматдорони моро бибинед, онҳо танҳо сабаби ин беқурбшавиро он бечораи саррофҳо инҳоро мебинанд. Вале ин як чизи тасаввури ғалат аст. Инҷо мушкил мушкили буҳрон аст, мушкил мушкили муҳоҷират аст, ки муҳоҷирони мо пула он пул кам мерасад, яъне 4 баробар кам шудааст. Мушкил мушкили дохилӣ ҳаст ва бояд болои он мушкили решаӣ таваҷҷӯҳ кард, на мушкиле ки бечора чор бечораро шумо шумо бибинед. Ин кори инҳо аслан барои чӣ аст? Масалан мегӯянд ки чиз саррофон мегӯянд долларро боло мебаранд. Ин аслан аз дӯши худшон дур кардани масъулият аст. Барои чӣ? Барое ки агар воқеияти ин қазияро нигоҳ кунанд, мебинанд ки воқеияти қазия дар чӣ аст? Дар ин ки дар Тоҷикистон истеҳсолот нест. Воқеан асли қазия ҳамин аст. Барое ки истеҳсолот нест, пуле ки ворид мешавад дар Тоҷикистон аз хориҷ, доллар ворид мешавад, он бояд дар дохили кишвар чӣ кор кунад? Бичархад. Вале он дар дохили кишвари мо намечархад. Чаро? Чунки як гурӯҳе ки масалан савдогаро ҳастанд, пул ворид мешаванд, мардум ки харид мекунанд, пул меравад дасти савдогаро, дубора пул меравад берун. Вале ин дафъа агар дар дохили Тоҷикистон корхона бошад, хуб истеҳсолот бошад, дубора дар корхона меравад ва мардум кор мекунад, мечархад дар дохили худи кишвар. Вале инҷо намечархад, пул дар Тоҷикистон намечархад. Аз тарафи дигар, вақте ки мардум дар Тоҷикистон ҷои кор надоранд, ба Русия мерафтанд. Имрӯз буҳрон ва таҳримҳое ки нисбати Русия иҷро амалӣ шуда истоданд, вазъияти рубли русиро ба шиддат поён овардааст. Рубли русиро 85 шудааст имрӯз 1 доллар. Ва ин худаш чи аст? Як чизе аст ки таъсири худша бар рӯи чӣ гузоштааст? Бар рӯи ин доллар гузоштааст. Доллар дигар мехоҳӣ намехоҳӣ, ин доллар сомонӣ арзишаш поён меравад. Вале инҳо ин масъулияти ки аст? Масъулияти ки аст ки муҳоҷирин барои муҳоҷирин ҷои кор пайдо кунанд, истеҳсолот ба вуҷуд биёранд, гардиши пулро дар ҷомеа, дар кишвар дуруст ба роҳ монанд? Инро масъулияти ҳукумат аст. Ҳамин хел аст. Аз тарафи дигар, ҳукумати мо набояд ба пули масалан ба доллар ин қадар вобаста шавад, ки ба камтарин чиз ба ин ҳад бираса вазъаш. Бояд як пули миллиш дар дохили худаш як чархише пайдо кунад, ки масалан агар истеҳсолот ҳаст, метавонад мардум ниёз ба доллар зиёд пайдо накунад. Хуб, ҳамон сомонӣ дар дохили кишвар то як ҳудуди ниёзҳои аввалияро таъмин кунад бо истеҳсолоти дохилӣ. Вале ино мо надорем. Ин хатар аст барои мардум. Инҷо ҳам метавонам ба намояндагӣ аз саррофон ба банкҳои миллиро, Банки миллии Тоҷикистонро бигӯям, ки хитоб кунам, ки шумо мегуфтед, ки саррофон сабаби беқурбшавии сомонӣ аст. Бисёр хуб, шумо имрӯз ҳамаи ин чизро дар дасти худ гирифтед, вале чаро аз 7 ҳоли бурда истодед, аз 7.50 боло рафта истодааст? 9.59 аст. Не, дуруст, вале худи онҳо ҳам, бонкҳо ҳам маҷбур аст, ки оҳиста боло мебаранд. Агар саррофон то 7 овардан, шумо он шумо бурдед. Бале, яъне ин аст, ки бояд воқеиятҳоро бояд қабул кард, бояд бо ин тасаввури ғалат ва иштибоҳи пешина ин корҳоро пеш бурдан, ин ватанро ба ин ҳад бурдан сабаби бадбахтии мардум мешавад. Ҳамин ки ин қадар саррофон бекор шуданд ва ин қадар қарздор шуданд, ин қадар мушкил эҷод карданд, ҳамин бас аст. Бибинед, ман як чизи аҷиб аст ба зеҳнам омад. Як мо вақте ки ин қазияро мебинем, як чиз ба ёдам ман меояд. Мо масъулини мо ба ҳамин мушкилоти Тоҷикистон, бахусус ба бекорӣ, бахусус ба муҳоҷират, ба бебарқӣ, ба набудани истеҳсолоту корхонаҳо як гунае нигоҳ мекунанд, ки одам ба ёди ҳамон достони чиз меофтад, хар. Мегӯянд, ки вақте ки хар меравад ва гург аз пешаш мебарояд, гурга мебинад, бо гӯшҳош чашмоша мепӯшад. Хар бо гӯшҳои худаш чашмоша мепӯшад, гӯё ки гург нест. Хуб, ва гург ба роҳатӣ меояд, ӯро мехӯрад. Хуб, воқеан имрӯз масъулини ҳукумати мо айни ҳамон хар амал карда истоданд, бо гӯшҳошон чашмошонро мепӯшанд. Ба ҷои ин ки биёед шумо бигӯед, ки ин мушкил дар вай аст, мушкил дар он аст, биёед воқеан мушкила, асли мушкила бибинед, чашмотонро нисбат ба мушкил набандед, на биёед нигоҳ кунед, бибинед, ки воқеан корхона нест, воқеан пулҳое ки имрӯз аз Тоҷикистон дар банкҳои офшорӣ рафтааст, ин аст мушкил. Мушкила воқеан бибинед, чашмотонро бо гӯшотон напӯшонеду мушкила бибинед ва бигзоред ҳал кунед. Ин сухани шумо мара ба як ҳикоят бурд, ки дар, яъне, вақте ки мушкил мешавад, ки одамҳо дар ҷои ин ки дар фикри ба дунболи ҳалли мушкили асосӣ бираванд, ба мушкили ҷузъӣ мераванд. Як ҳикояти хеле ҷолибе ҳаст. Мегӯянд, ки дар як деҳа дар чоҳ як саг мезанад дар чоҳ. Мардум мераванд пеши мулло, мегӯянд, ки бале, дар деҳаи мо як саг задааст, дар чоҳи мо як саг задагӣ аст, онро чӣ кор кунем, ки ин чоҳи мо ҳалол мешавад? Ин мулло мегӯяд, ки масалан чанд дал, чанд сатил, 100 сатил, шумо 80 сатил аз он бароред, чӣ мешавад, он чоҳи шумо пок мешавад. Мераванд, 80 сатил обро мегиранд, аз он чоҳ мепартонанд, боз мебинанд, бу ҳамон чиз. Бо пеши мулло мераванд, мегӯянд, ки мулло, шумо ҳамин гуфтед, мо кардем. Мегӯяд, боз 80 дигар бикунед, ҳалол мешавад. 80 дигар ҳам он сатил оба мебароранд аз он чоҳ, вале боз ҳам он бу ҳаст. Пеши мулло мераванд, шикоят мекунанд, ки э мулло, ту ин қадар гуфтӣ, мо кардем, вале то ҳол бу ҳаст. Баъд ин мулло фикр мекунад, ки ин мардум чӣ мушкил дошта бошанд, инҷа чӣ мушкил аст? Баъд он мардумам мепурсад, ки шумо аслан ҳамун сагро шумо аз чоҳ баровардед ё не? Вақте ки он шумо аз он чоҳ сагро намебароред, дигар ҳазор сатила мегиред, он ҳалол дигар намешавад. Аввал он сагро бигиред, баъд 80 сатила сад аст, шумо бароред, баъд он об ҳалол мешавад. Воқеан баъзе вақт ҳамин ҳодисаҳо рух медиҳад, бахусус вақте ки масъулин ҳамин тавр фикр мекунанд. Ин барои на ба худшон танҳо зарар меоранд, балки ба миллат зарари ҷиддӣ меоранд. Охирон хабаре ки инҷо мехоҳам чӣ бикунем, ин аст, ки дар нигоҳ дар Тоҷнюз як мақолаи хеле на он қадар дароз, вале ҷиддӣ шудааст, ки ба номи «То 40-солагӣ зинда мемонам?» аломати савол гузошта, ки оё ман то 40 сола зинда мемонам? Ва баъд дар ин ҷо матраҳ мекунад, ки ва мегӯяд, ки кумитаи дин мегӯянд, ки мо, яъне, ашхоси зери 40-а манъ кардем, ба хотири ин аст, ки шароитро, фурсатро бештар барои ки битиҳем барои калонсолон. Вале як мулло, бо як муллои дигар мепурсанд, он муллои бечора ҳам метарсад, номашро гуфтааст, номам фош накунед, вале ман ин саволро медиҳам, ин аслан мухолифи дин асту дигару дигар, вале кӣ замонат дода метавонад, ки ту то 40 сол зинда мемонӣ? Яъне вақте ки ин фарзи илоҳӣ аст, ин аз панҷгонаи усули дин ҳаст, ин ҳаҷ кардан, вақте ки ман шароит дорам, вале кӣ замонат медиҳад, ки ман баъди 40 зинда мемонам, то ин ки Билфарз, дар 30-солагӣ ман тамоми шароит барои ҳаҷ рафтан барои ман фароҳам шуд ва ман бояд ҳаҷ кунам, вале шумо иҷозат намедиҳед. Ман рафтаву дар 38-солагӣ мурдам. Ин чира ҳасрат ин ба гарданам монд. Чӣ мешавад? Воқеан ин ҷои суол дорад. Вале боз мегӯям, воқеан ҳам вақте ки мо сахт мегӯем, вақте ки бо ин шиддат мегӯем, воқеан ҳам сахт мегӯем, чун дардмон кардааст, дилмон ба миллатмон месӯзад. Метапад. Намехоҳем, ки ояндаи мо, миллати мо аз ин ба баъд ҳам бо чунин мазлумият, бо чунин хорӣ зиндагӣ кунад. Бигзоред мардум озод бошанд. Боз мегӯем, агар сахт мегӯем, маънояш ин нест, ки мо душмани ин миллатем ё душмани шумо ҳастем. Ҳатто мо душмани шумо ҳам нестем, ҳукуматдорои муҳтарам. Мо воқеан дилмон ба ҳукумат ҳам месӯзад, ба миллат ҳам месӯзад, ба ватан ҳам месӯзад. Фақат мехоҳем ин миллат як зиндагии солим, шоиста дошта бошад, мисли дигар миллатҳо. Мо вақте ки ман Аз Тоҷикистон ба Қирғизистон меравам ва як муқоиса байни ин ду миллат мекунам, байни озодиҳои онҳо мекунам, байни қишри миёнаи ин миллату миллати худам мекунам. Қирғизистони ҳамсояамро чӣ қадар озодтар, роҳаттар, пешрафтатар мебинам аз нигоҳи сиёсиву аз ин миллате бо ин таърихи бузург. Вале мебинам, ки тоҷике, ки воқеан ҳам тамоми ифтихороти гузаштаро дорад, беҳтаринҳои гузаштаро дорад ва ҳатто зеҳнияту заковат. Ҳатто ки баъзеҳо бо дуздидани мероси мо ё ин ки ба истилоҳ бо қарз гирифтани мероси ниёгони миллати мо худашонро мехоҳанд муаррифӣ кунанд, вале онҳо имрӯз пеш мераванд. Вале мо чӣ? Мо ба куҷо рафта истодаем? Мо дилмон ба ин месӯзад. Мо ба ин хотир мегӯем, сахт мегӯем. Дуруст аст, шояд аз қаҳрмон мегӯем, вале ин қаҳри мо рӯи чи аст? Ба хотири дилсӯзӣ ба ватан, ба миллат, ба кишвари худмон аст, на ба чизи дигар. Мо душмани ҳеҷ кас нестем, мо дӯсти ҳама ҳастем ва ҳеҷ вақт ҳам душмани ҳеҷ касе набудем. Мо боз ҳам мегӯем, аз ин сахттар ҳам хоҳем гуфт, вале фақат ба хотири ислоҳ мегӯем. Мо ҳам мухолифи ин ҳама нооромиҳо бесуботӣ дар кишвар ҳастем ва ҳамеша мо ин танқидро мекунем, ки ба хотири он ки кишвар ба нооромию бесуботӣ наравад, аз ҳозир худро ислоҳ кунанд ва то ин ки, худое накарда, бо ин иқдомҳои иштибоҳиямон сабаби рушди ифротгароию проблемаҳои дигар шавем. Бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи «Боз чӣ гап». То барномаи баъдӣ Худо ҳофизу мададгори шумо бод.